ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТЖ, мардуми ютуб, нафароне ки ҳаррӯза моро тамошо мекунед. Имрӯз 11 декабри соли 2025 сол навори хонаҳои Душанбе баъри шумо пешниҳод мешавад. бачаҳои азиз, 10 дона хона ва квартира ҳастад ки аз дохили Душанбе пешниҳодтон мекунем. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки дар фурӯш монданӣ ҳастен, дар ватсапи ма 9997 ахирша рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. бачаҳои азиз, ба хотири пешрафти канали Саудо ТЖ дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. аз куҷо хона, замин, квартираи фурӯшӣ дар коред, дар таги комментария нависен. мо навора шурӯъ мекунем. навора бо диққат тамошо кунед. хонаҳое ки маъқултон мешавад, соҳибхонаҳоро занг занед. бачаҳои азиз, дӯстон, телеграм-канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, прямо Тоҷикистон. пашти ҳарафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад. бошад. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 4 сотих замин ва 2 ҳуҷрагах дар ноҳияи Синоҳай дар шаҳри Душанбе қарор дорад. гирдаш маҳкам кардагӣ. хуб, 2 хонага 4 сотих масоҳат. хона дар Балх мега қарор дорад, пушти гаӣ. айсари роҳ 700-800 метр дарунтарай, пеши мактаби 115 қарор дорад. об ва светмон мега доимӣ ҳастай. ай дохили шаҳр 430 мегем нарша муомила дорад. 4 сотих замин бачаҳо масоҳати калон. нигоҳ кунед чӣ хел фасони хушроҳакай. ҳамин одамои серьёзнитон сумтон тайёр боша. агар занг бизанед, бигӯед ки мо аз канали Саудо ТЖ тамошо кардем. ин канали Саудо ТЖ дӯстон фақат хонаҳои Душанберо набор мекунад. дар ин канал хонаҳои Душанбе бисёр савдо мешавад. бачаҳои азиз, махсус барои хонаҳои Душанбе канал кушодагиай. ӯ канали Саудо ТВ обше бачаҳо. дар оҷа бо обши хонаҳоро тамошо карда метавонед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Фирдавсӣ, дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. 2 ҳуҷрага 2 сотиқи замин дорад. дӯстони азиз, 445 000 сум нарх дорад. 1.5-2 сотиқ замин масоҳат, 2 хона, кухни, тапчан, падвали 3x3, 2 та ҳоҷатхона дарунаву беруна ҳастай. 3 намуди об дорем, оби шаҳрӣ, качалка ва дигараш. канализатсия дорад. монолит барои дуюм ошёна тайёракай. дар наздикии масҷид ва мактаби 124 хонамон қарор дорад. мега ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, 445 000 сомонӣ нархаш, ки бо худо хоҳад муомилатон мекунад. ҳамин нарх навои хонаҳои Душанбе дӯстон бениҳоят қиматай. мо ҳаракат карда арзонашон авортон мекунем. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 4 этаж ки масоҳати 36 квадрата ташкил метавад. 63 микрорайон, шаҳри Душанбе, 500 000 арзишаш. хона қарор дорад дар 63 маҳалла, пеши мактаби 42. 500 та нарх, 36 квадрат, 4 этаж, як хонагаи фасони замонавӣ кардагӣ. одамои серьёзнитон занг занед.
اینا 500,000 сомон суми кам ҳам нестай. Неки территория ҳам хай нарх навошам арзон ҳам нест бачаҳо. Хулоса дӯстон, кадомитон хонаҳотонро навор кардани ҳастен, ҳамун як кас ду кас ягон дӯсту бародаре ки мисол каму беш нарх навои хонара мефаҳма, пурсон шем баъдан хонаҳотонро нарх гузорен, чунки 70-80% нархҳо ба хонаҳо арзанда нест бачаҳои азиз. баъд аз мо гила накунем ки Сауду ТВ ТЖ савдо нашикунам. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира 40 квадратный метр. ҳамира датаргак немешава бача аз фикр мекунам. Оли пака перегородка кардагӣ нестаи. Яҳуҷрага ҳисобиш кардем. 4 этаж, ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе. 465,000 сум нархаш. ҳамин як гапа мегӯям бачаҳои азиз. ҳамин канали Сауду ТВ, Сауду ТЖ хонаҳоро навор мекуна. ҳамун хонае ки арзанда ба нархай ку, ҳамун дар ҳамин 1000 просмотр савдо мешава бачаҳои азиз. хонае ки арзанда ба нарх нест, ура ҳамун акаи диловар сафар омада рекламаш кунад, савдо намешава. чунки чизе ки арзиш надора, ҳеҷ канам мегира шох бачаҳои азиз. ҳамин нархотонро ҳавоӣ нагзорен ки ҳамин кортон ҳал шава ва камбутон ҳал шава ва хонатон савдо шава. хай майл да болош ана 10,000 монем. бисёр ба мондан ак чиз кор бачаҳо. 465,000 сум оиди квартира. WhatsApp шунахир 8833 занг зад шахшах кунем бачаҳо. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар якум этаж масоҳати 37 квадратный метр дар 82 микрорайон назди посолствои Иран Эронда қарор дорад. шаҳри Душанбе 480,000 нархаш. наворое ки Сауду ТВ, Сауду ТЖ мегзора бачаҳои азиз. мақсад хушрӯ гӯш кунен, адресора гӯш кунен, видеора тамошо кунен. рекламаҳо албатта ки рекламаҳои оддӣ нест бачаҳои азиз. ҳамин чизе ки қабул мекунем, мардум ба як мақсад равон мекунанд ки хонамон чӣ шавад дар савдо рава. нафарое ки моро тамошо мекунен, хушо ба ҳолтон, адресора хушрӯ гӯш кунен. оиди ҳар як хона Сауду ТВ, Сауду ТЖ чӣ мега фаҳмем бачаҳо. баъдан занг занен, пурсон шен. дар бораи ҳамин хона ман гап назадам, рӯи экранда маълумотошона мондам. хушрӯ бихонем бачаҳои азиз. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар доми Мастерок. хушрӯ нигоҳ кунен. дуҳуҷрага квартира дар 19 этаж масоҳати 42 квадрат дар Зарафшон, дар Зарнисор, шаҳри Душанбе. 400,000 19 этаж 42 квадрат. ҳай ремонтош фасон хушрӯ кардагӣ ай 400 духонага 19 этаж 20 этажный дом новостройка 42 квадрата. хуб, евроремонт кардагӣ дӯстон азиз. ванна дорад, ҳоҷатхона дорад. хуб, мега ки лифт, свет, об постоянне ҳастай, отопление ҳастай. хулоса наздикии Садик, мактаб, инфексиони больницаву, таксиҳои Ҳисор, Регар, Шаҳринаву, посолство Америка, Узбекистон. хулоса наздикии поликлиникаи 14. занг занен дӯстон, чахчах карда бигирен. 400,000 сомонӣ. ва дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар ҳафтум этаж масоҳати 56 метри квадратӣ дар ҳафтум этаж ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. 495,000 нархаш. срочна фурӯшӣ маҳаллаи, яъне ки район ноҳияи Фирдавсӣ. хуб, адрес назди больницаи Истиқлол. документ договор қатъӣ, яъне ки шартномавӣ ҳастай. ремонт ҳамин ҳолат кардагӣ. комната дуҳуҷрага, этаж ҳафтум этаж, масоҳат 56 квадрат. 16 этажный дом, ҳафтум этажда қарор дорад. дорои дуто лифт дӯстон азиз. 495,000 сомон падабои тайёр кардагӣ дӯстон азиз. 56 квадрат дар ҳафтум этаж. яна дӯстон, занг за хатон далши бигирен шахшах када. мо навор мекунем, шумо гӯш мекунед. маъқул боша мегирем, маъқул набоша ҳеҷ гап не. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар шашум ошёна, масоҳат 48 квадрат, падабои тайёр
ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе 435,000 нархаш. Хона падабой, мардум зиндагӣ дорад. Срочно дом этажа, хона дар 6 этаж қарор дорад. Лифт дорад. хуб ноҳияи Шоҳмансур док кастаку бачо дар аму театре док қарор дорад бачо. 435,000 сомонӣ. Занг зад пурсонч ана мидомда хонаи мо қарор дорад бачо азиз. дӯстони азиз, навор чӣ хел хонаҳо арзонанд, қиматанд? Шумо канали Саудо ТВ-ра тамошо мекунед ё не? ҳамин знаки дар рӯи экрана ҳамин каналро тамошо мекунед ки намекунед? ҳатман ва ҳатман фикр кунед ҳамин каналам канали худмонай. канали Саудо ТВ, канали Саудо ТЖ аз худмон бачо азиз. чизе доред роӣ кунед. дӯстон, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар дуюм ошёна, масоҳати 29 метри квадратӣ. ноҳияи Сино дар Гипразем дар шаҳри Душанбе 365,000 нарх. хона дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. ремонт фасон хушу замонавӣ, фақат даромада зиндагӣ кардан мондасту халос. масоҳат каман бошад 29 квадрат. нарх назар ба дигар нархҳо камтар, мисол арзонтар. территорияи Гипразем ҳам ин тараф ҳам гарани обод бача азиз. одамои серьёзи, одамое ки аз ҳамон тарафҳои Гипразем хонахар ҳастен, хонаи мисол барои ягон як оилага дар кортунай. ина квадрати сабакакак, нархи созусон. занг зад хитон далчи чахчак. рақамҳои ахираш 8228 аз номи канали Саудо ТЖ занг зада масиҳат карда бигирем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 5 этаж, масоҳат 44 метри квадратӣ, испечак 2, шаҳри Душанбе 470,000 нарх. як хонага 5 этаж, 5 этажни домтон азиз. 44 квадратни метр, евро ремонт кардагӣ. хуб кадометон ки мегирен аз уми канали мо занг бизанен, муомила кана бигиренаш. испечаки 2, шаҳри Душанбе 470,000 сомонӣ. як хонагаи 44 квадратни метр. ина маромад аз уми канали Саудо ТЖ занг зад чахчахни бачо. ирӯза навор дӯстон ба 10 дона хона ва квартираи Душанбе анҷом ёфт. чизе ки мисол хоҳиш кардем, ёфтем, роӣ кардем, ҳаракат ка навор кардем. ана баъдан бо далчи барои реклама муроҷиат кунед. ютуб канали Саудо ТВ, Саудо ТЖ дар хизмати шумо. лайкҳоро монен, барои реклама муроҷиат кунед. зинда бошен, сарбаланду обод бошен бача азиз.